ассалому алайкум ба ҳама бародаро ва ҳама дӯстон. Як бор дигар хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Бародаро, дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Нархҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 9000 сомон. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайк гузориро фаромӯш накун. ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд, чун ҳар вақта имо ватсап ҳастад. ҳамин рақамҳо метавонем ба тариқи имо ватсап мо дар равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мегардонем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. Зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Audi A4 ки соли барориш 1997 солай. объём мотор бошад 8 литрай. сӯзишворӣ бошад газу бензинай. коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мегӯяд ки 100%ай. моторш 1.8 газу бензин ҳардуш кор мекунад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай соҳибаш. нархша гуфтесавай 25000 сомон бародаро, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 151000 рубл мешавад. харидори аниқ бошафтай марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1994 солай. объём мотор бошад 8 литрай. сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механикай бародаро. мошина соҳибаш гуфтай ҳолаташ зурай, ягон айбаш нестай. гази евро 4 задагай, техас мотор 1 сола дорад. харидор аниқ бошад гуфтай фавран фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар ноҳияи Кони Бодом қарор дорад. 40000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай. агар бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 243000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Mark D соли барориш 1998 солай. объём мотор бошад 2.0 литрай. сӯзишворӣ бошад газу бензинай. коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега бародаро соҳибаш. ҳуҷҷат дора, акклиматри нав дора, мотор умуман гуфтай расход надора, фурӯхта мешавад. мошина гуфтай дар техпаспорташ 99 сол кадагия. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри душанбе 22000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 133000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. яъне марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Daewoo Matiz соли барориш 1998 сол. кузов минивен. объём мотор бошад 1.3 литрай. сӯзишворӣ бошад бензини газай. коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфта як раска мега, ҳолати корида қарор дорад, фурӯхта мешавад. расходаш як раскай. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе 14000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 85000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошад гуфтай бо муомила дора, арзонаш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1995 солай. объём мотор бошад 8 литрай. сӯзишворӣ бошад газу бензинай. коробкаш автоматай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора бародаро соҳибаш мега. ҳуҷҷатош будшидагиай, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи Ҷайҳун қарор дорад. 40000 сомон мошина соҳибаш нарх кардай дӯстон, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 243000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошад гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla соли барориш 2007 солай. кузови универсал. объём мотор бошад 6 литрай бародаро. сӯзишворӣ бошад бензинай. коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтай то моҳи октябра
то 26 тонировка ҳуҷҷат дора мошин хадавои мотор 100% мошинча бе камбудия фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест ай бародарон, мошина айни ҳол дар ноҳияи восеъ қарор дорад. 62 000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 376 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Opel Astra F соли барори 1996 солай. кузов седан. объем мотор бошад 6 литрай. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтаи состояниш созай фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри бохтар қарор дорад. 27 000 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 164 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёин ай пеш бо муомила дора арзонаш мекунем. барои маълумоти бештар дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 Series соли барориш 2004 солай. объем мотор бошад DV5 литрай. сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка, хадавой садай гуфтай фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест ай бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри душанбе 64 000 сомон мошина бародаро соҳибаш нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 388 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафтай муомила мекунем бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1997 солай. объем мотор бошад 6 литрай. сӯзишворӣ бошад газа бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега бародаро соҳибаш. гази бензин ҳардаш кор мекунад. акклиматори нав дора, кондитсионер дора. ҳуҷҷатҳои мошин фтай пӯчидагиай. моторуш 100% камбудӣ надора. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри душанбе 14 800 сомон мошина нарх кардаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 89 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила мекунем арзон мешавад. варианти алиширам ҳаст гуфта агар дошта бошем пешниҳод кунед. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2110 соли барориш 2002 сол. объем мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. мошина бародаро соҳиби гуфтаи мотораш 1.616 Opel Zafira задагай. акклиматори нав дора, гази Euro 4 дора. документош то 01.01.2023 ҳастай. мошин гуфтаи расход дора, камтар фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри душанбе 9000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 54 000 рубли русӣ мешавад. харидор аниқ бошафтай бо муомила дора арзонаш мекунем. барои маълумоти пураваниқтар дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Lada Priora соли барориш 2007 сол. объем мотор бошад 6 литр. сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтаи соҳибаш фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар ноҳияи ашт қарор дорад. 35 000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай ки бо рубли имрӯза агар ҳисобиш кунем 212 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай муомила мекунем бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳаст гуфтай агар вариантҳо боша пешниҳод кунед гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пураваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra J соли барориш 1999 сол. объем мотор бошад 6 литрай. сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш гуфтай бе камбудиай. 4 баллони нав дора. мотор соатбарин кор мекунад. хадавоиш тупай. кондитсионер дора. акклиматориш навай. гази бензин ҳардаш кор мекунад. мошин гуфтай ягон ҷои таъриф карданаш нестай. харидора не боша пеш бинен. мақсад
баъд гапзанон мекунем. мошин бародаро айни ҳол дар шаҳри Душанбе 45 000 сомон мошина нархи ҳисобиш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 273 000 рубл мешавад. харидори аниқ бошафтай бо муомила мекунем арзон мешавад. мошина фтай бародаро бениҳоят камрасходай. марҳамат, агар харидори аниқ бошен занг занед. марҳамат, шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо чун ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навро то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо кӯшиш мекунем ки наворҳои нав ба нав пешкаши шумо гардонем ҳарчи зудтар. ва дӯстони азиз, то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.